موین غفورов ҳоло дар марҳилаи барқароршавӣ қарор дорад. ӯ бояд ҷанги навбатии худро дар UFC мегузаронд, вале бо сабаби ҷароҳати пояш натавонист ки ба октагон баргардад. موین маҷбур шуд вақти худро ба табобат ва барқароршавӣ гузаронад, то бо қувваи нав бозгардад. ин гуна ҳолатҳо барои ҳар як варзишгар санҷиши ҷиддист, аммо мо медонем موین бо рӯҳияи қавӣ бармегардад ва ӯ ният дорад дар оғози мавсими нав боз ба UFC баргардад. Ба موین шифои комилро таманно мекунем. Готовлю к отправке кеды. Комбинация коричневой замши, гладкой черной кожи, черно-медовая подошва и коричневая кожподкладка. салому алейкум дӯсторони ММА, ба канали мо хуш омадед ва мо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон мекунем. ислом махачев, собиқ қаҳрамони UFC дар вазни сабук гуфт ки омода аст нишон диҳад ки беҳтарин ҷангҷӯи ҷаҳон аст. ислом гуфт ки ӯ дар мубориза дар замин аз ҷек қавитар аст ва рақобат дар стойка ҳам худро хеле хуб идора мекунад. ба гуфтаи ӯ 16 ноябр нишон медиҳам ки беҳтарин ҷангҷӯи ҷаҳон аст. бояд гуфт ки ислом рӯзи 16 ноябр дар шаҳри Нью-Йорк дар рақобати асосии UFC 322 бо қаҳрамони вазни нимёна Ҷек Делла Мадалена рӯбарӯ мешавад. муҳаммад Наимов дар инстаграмаш бо гузоштани як аксаш чунин навиштааст: тасаввур кунед, ҳамаи мо пул дорем, муҳтоҷ ба ягон сарпараст, ба ягон кас надорем. ҳар чизе ки хоҳем мехарем, ҳар чизе хоҳем мепӯшем ва ҳар куҷое хоҳем парвоз мекунем. фикр мекунам аз зиндагӣ дигар ягон лаззат намебарем. ҳамин мушкилиҳо, ҳамин лаҳзаҳои сангин зиндагиро аҷоиб мегардонад, ки мо онҳоро гузошта ба як мақсад мерасем. роҳи пур аз душвориҳо моро қавӣ мекунад. лаҳзаҳое ки мехоҳем даст кашем, вале идома медиҳем. онҳо моро воқеан ғолиб мекунанд. агар зиндагӣ осон мебуд, қадри пирӯзиро намедонистем. ҳар шикаст, ҳар дард ва ҳар интизорӣ як қадам ба сӯи орзуҳост. вақте ки ба мақсад мерасем, на пул, на шароит, балки ҳамин хотираҳои мубориза арзишмандтарин ганҷ мешаванд. зиндагӣ зебо нест аз сабаби осонӣ, зиндагӣ зебост аз сабаби мубориза. даст ба кору дил ба ёр, ёр кист парвардигор. навиштааст муҳаммад Наимов. ёдовар мешавем ки Наимов 6 декабр дар Лас Вегас дар турнири UFC 322 бо Майрон Сантос рақобат мекунад, ки мо ба ӯ муваффақиятро таманно мекунем. Арман Сарокян дар бораи маоши худ дар UFC гуфт. ба гуфтаи ӯ ки ҳатто пас аз пирӯзӣ дар ҷанг маблағи калон ба даст намеорад. ҳатто агар ғолиб шавам, зиёда аз $300,000 намегирам. агар бохтам, тақрибан $100,000. аз ин маблағ 30%-ашро ба давлат ҳамчун андоз медиҳам. 5,000 ба зали тамрин, 5,000 ба мураббиён ва тақрибан 15,000 ба менеҷер меравад. пас аз 2-3 моҳи омодагӣ қариб ки чизе намемонад. ба гуфтаи Арман, фақат вақте ки ғолиб мешавад, бонус мегирад ва ҳамин ӯро ҳавасманд мекунад. илова бар ин шартномаҳои рекламавӣ низ ҳастанд, ки кӯмак мекунанд то даромад зиёд шавад. Сарокян гуфт ки агар унвони қаҳрамонӣ ба даст орад, муздаш зиёд мешавад, вале ҳатто он вақт ҳам ин миллионҳо доллар нест, тавре ки бисёриҳо фикр мекунанд. ин буд дӯстон видеои имрӯзаи мо. хайр, то видеои навбатӣ саломату сарбаланд бошед.